چخیل روان کرد банкомати ман соф здач наметавонам. روان کردن карта میاد اون جوان کیست که تست تست با او زنگ زده از او مبلغ طلب میکنه не рости рустамҷон ман як дил доруму як каса дӯст медоруму мумкин яй содагим бошад шумо چخیل یعنی سادگی اگر در نزد شما من گریه و زورا کنم شما زود мумкин دلتون خوب дилем میشود босӯзам қатлит гап занам. نه خود برنده در محفل هر خندیده باز رو آغاز کنم хаям чеҳраи ханда қатлит اون مثل یک موری که میمیرد همون خیلی رقص کرده اووزای دیگر چنین است سابرینا از شوهر جدا شده عقی پدر شد میگه ман ҳеҷ вақт ба хотири гапи мардум зиндагӣ намекунам. فرزندی نخستینی شما ابوبکر جان به فکر من бале او از کیست و اگر шавҳарам مخفی نباشد با ما گفتند که گویا از یک جوانی از خودتون چند سال راست است که شما رو خواهر فرزانه خورشید میگویند که شما دیل 001 و سبین جان رو چشم دیدن ندارید اووزه است که به خاطر پول سر به اونجا میخلانید راست است ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд аз қабили фишорбаландӣ гаймарит бемориҳои меъда рӯда гурда ҷигар узвҳои ҳозима дарди гулӯ роҳи нафас ва ғайра инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз сафедшавии пӯст доғҳои сиёҳ пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ба қувват кардани мардонагӣ дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои русия дар муддати 3-5 соат рақамҳо барои тамос дар рӯи экран саҳифаи мо дар тикток софсавдо нуқта тжк برون او از در شهرت که شهرت بوی خون دارد سلام عزیزان من سلام دوستانی همیشه فعال کانال مهراب پرو اینک باز یک سال رو با شب و فرازهایش طی نموده با سال نو میلادی با سال 2022 با یک نکوی تازه رسیدیم سال نو 2022 رو بهرتان مبارک باد میگوییم ما تهیه سازان برنامه نوین که عنوان دارد آوازه و آوازه در کوچه گپی تازه تصمیم گرفتیم که چند آوازه و هنگامه هایی که گرد نام هنرمندان چهره‌های معروف شو بیزنس پیداست آشکار سازیم مهمان نخستین برنامه آوازه و آوازه در کوچه گپی تازه یک گل دختری بسیار هم زیبا اینستا کرالوا دختری که همیشه مد نظر هاست با عکس‌های جالب و دقت جلب کننده‌اش توانسته است که دقت را به خود جلب سازد مفتون گرداند سابرینا بانو مهمانی ماست بیاید دوستان عزیز چند آوازه و هنگامه‌هایی که گرد نام سابرینا پیداست از خودش جا می‌شویم و پیش از همه شما رو به برنامه آوازه ها خوش اومدید میگیم ташаккури зиёд рустамҷон барои дар барнома даъват кардаат аввалан омадомади соли 2022-ро барои ҳар яки шумо муборакбод гуфта ба шумо дар ин сол бурдбориҳо комёбиҳо хоҳонам احسن تشکر که شما دعوت ما رو پذیرفته مهمانی آوازه و آوازه در کوچه گپی تازه گشتید ташаккури зиёд سابرینا بانو پیش از آن که برنامه رو آغاز کنم پیشکی از شما عذر میخواهم چون سوالهای ما گستاخانه هستند و شاید به عزت نفس شما رسند شما آماده اید که به هر یک آوازه و هنگامه ها پاسخ گردانید албатта چون شما حقیقت رو تنها از شما شنیده میتوانید و این رو باید شما آماده باشید марҳамат интихоби ман толори мебели акрам رفتیم تماشابینان عزیز نخست سوالی ما از سابرینا خان چنین است سابرینا بانو راست است که شما دیل 001 و سبین جان رو چشم دیدن ندارید و اگر در یگان جا اونها رو بینید زود نسرینیتان میگریزد و اونجا رو ترک میسازید چرا بدبینی نسبتی این دو گل دختری اینستاگرام دارید не чаро бадбинӣ дорам мо дӯст ҳастем дугона ҳастем қариб ҳар шав якҷоя ҳастем гемам хато намекунем боварӣ надошта бошад занг мезанам احسن لیکن با قول گارانتیا میدهید که دوستانی جانی هستید албатта чаро не بدبینی мо ягон رشک و душманӣ ва حسود و бадбинӣ خیلی нест. چیزها دیده نه، میشود شاید برای یگان جوان не аз تشکر. худам дилам пур аст تشکر میگیم با سابرینا بانو که ما یکمین سوال خود را پاسخ گرفتیم در پامیر لابیرینت چی افتاد که تست شب اونجا میروید اووزه است که به خاطر پول سر به اونجا میخلانید راست است چرا میروید не мо барои дилхушии худ меравем ҳамроҳи дӯстон духтаро дугонаҳо танҳо ба хотири худ ба хотири маблағ чаро оҷа бурем این قدر ثروت و بایگری شما пас از کجاست ҳастух ма кор мекунем مخفی نباشد махфист
аҳа, ташаккури зиёд. Мо аз ин зиёд кунҷкобӣ карда наметавонем ва ҳар он овозҳое ки ба Сабрина пешниҳод мекунем, биёед боз посухашро ҷуё мешавем. Овозаи дигар чунин аст: Сабрина аз шавҳар ҷудо шуда оқи падар шуд, мегӯянд. Рост аст? На, ман аз шавҳар ҷудо нашудам. Зиндагӣ хеле хуб ҳам дорам. Як тифлаки нозанин ҳам дорам. Бигӯен хато намекунам. Чӣ ном дорад? Абубакр. Беҳтарин. Ташаккури зиёд. Ман зиндагӣ орому осуда дорам. Пас ин овозҳо аз куҷо пайдо мешаванд, ки гӯё Сабрина ҷудо шудааст, шавҳарашро тарк кардааст, раҳо кардааст ва боиси нигаронии падару модараш шудааст? Рустамҷон, ман ками пеш дар чанд барномаи дигам қайд карда будам, ман ҳеҷ вақт ба хотири гапи мардум зиндагӣ намекунам. Барои зиндагии шахсии ман аст. Аз паси шеър шағолҳо гап мезананд. Бигзор паси ман касе чизе мегӯяд бика, ман кам хе бикун фахр мекунам, ки ай пишти ман гап мезадиян. Мумкин ман айво боло будам, ки мара мештиян, афсурдар мекардиян. Ба ҳамин хотир касе чизе мегӯяд. Яъне шумо лаззат мебаред, ҳаловат мебаред? Албатта, чаро не? Фахр мекунам. Чунин тоифа духтарҳо дар ҷомеаи мо хело ҳам кам ҳастанд, ки бепарвоянд. баъзе духтарҳо як овозаи гӯшхарошро шунаванд, ҳатман худро ба лаби дарё мепартоянд ё ки худро ба дигару дигар даст мезананд. Барои гапи мардум ҳеҷ вақт. Барои ман зиндагӣ хидмат мекунам. Чун ёвари ман дар ин дунё, дар он дунё Худованд аст. Ман ҳеҷ гоҳ ба гапи мардум зиндагӣ нахоҳам кард. Бале, ман тарафдори онҳое ҳастам, ки ба гапи мардум неву бо фикру ақлу заковати хеш кор мекунанд. Гуфту наву бобои файз ки занакои лави овар чӣ мегӯяд? Мо гапи вора гапам намегӯем. Ташаккур. Аз ин бармеояд, ки Сабрина барои як овозаи гӯшхарош ё ин ки ҳангомаи беасос зуд бенасринӣ намешавад. На. Ташаккур. Фарзанди нахустини шумо Абубакр ҷон ба фикраманд? Бале. Ӯ аз кист? Ва агар Шавҳарам. махфӣ набошад, ба мо гуфтанд, ки гӯё аз як ҷавони аз худатон чанд сол хурд издивоҷ кардаед. На, ин овозаҳо дурӯғ аст. Баръакс шавҳарам аз ман калон асту хурд не. Чанд сол калон аст? Хеларам бигӯем мешавад. Фақат нагӯед, ки 50 сол ё ки 60 На, сол на, аст. на. Шавҳари ман тақрибан 35 сола аст. ҳам муносиб, ҳам мувофиқ Бале. ва ҳар чӣ сухане кунед Беҳтарин шахсият. зуд омода месозад. Бале. Дар хона ки зӯр? ҳардумонам бигӯем мешавад. Баробар. Яъне аз ин бармеояд, ки ҳамдигарфаҳмӣ пойдор аст Бале. ва ҳам Сабрина суханаш баланд аст, ҳам шавҳараш. Бале. Аҳсан мегӯем. Ба язна албатта. Рост аст, ки шуморо хоҳари фарзонаи Хуршед мегӯянд. Аз таҳани чанд кас ҳамин суханро шунидед? Фақат росташро гӯед. Ман қариби сухан ҳар рӯз мешунавам. Аяпай Фарзона хичам шунавидам. Я маҳфил дар як ҷоя шудагӣ будем. Ай хичам фаҳмидам, бигӯм хато намекунем. Чӣ гуфта буд? Чӣ Чӣ гуфта мада буд? сахт монандӣ. Гуфтам агар не ҳардумон ягем чӣ? Дар ҳақиқат монанд ҳастед. Инро Қасру Аёқосим муайян карда метавонад. Бале. Ташаккур. Фақат аз ӯ кас пурсидан мумкин аст. Ташаккур. Ниҳоят монанд ҳастед ва ҷои ягон дурӯғ нест. Саволи дигар чунин аст: он ҷавон кист, ки тез ба ӯ занг зада аз ӯ маблағ талаб мекунед? ӯ аз шумо магар муттаҳам аст, ки ин қадар маблағ мефириста? Не, бу вазифаш аст Рустамҷон. Чӣ хел вазифааш? Як марди бегона, ки Чаро марди бегона? кист он ҷавон? Дар ҳамин замона як кас бе ҳеҷ як сумуд намедиҳад. Шояд дилашро об карда бошед. Хай мумкин. Бо чӣ? Бо ин сухан? хелам бигӯем мешавад. ира ҳоли бинем мепурсем дар як тоқагӣ. Кист? Махфист. Ташаккур мегӯем. Ва инро бинед, хушбахтиро бинед, ки Сабрина ягон чизро паноҳ намедорад ва ҳар он чизе ки ҳаст ошкоро баён месозад. Мисли дигар занҳо ё ки духтарҳо намегӯяд, ки надорам, нест, дигару дигар. Вале ҳар чизе ҳаст, ӯ худаш ҳозир ҷавобӣ мекунад. Саволи дигар чунин аст: агар сароянда мешудед, машҳур мешудед? Я фикр мекардам. Агар ҳа, бо чӣ тарз? Рости сароянда шуданда завқам надоруму. Агар мешудам, хай ягон фикрша мекардам ба саҳна. Бо кадом роҳ шумо тасмим мегирифтед, ки зуд ба қавле популярӣ шавед? Ягон спонсори бақувват меёфтам. Чаро бо садо не, бо зебогӣ неву спонсор? Барое ки ҳозир дар ҳамин замона на зебогӣ ба кор меояд, на садо. Фақат спонсор гапи пул аёзид. Агар спонсор дилу нияташ бад бошад чӣ? Не акутари неда. Шумо хуб месанҷед Бале. ва бовар намуда бо ӯ ҳамкорӣ мекунед. Бале. Ташаккур. Саволи дигар чунин аст: номуси зан дар рафтораш аст.
номуси зан дар рафтораш аст гуфтаанд чаро номуси хешро дифоъ намекунед яъне касе гап партояд зуд ба ӯ ошиқ мешавед ва ба гапаш меафтед. не рости рустамҷон ман як дил доруму як каса дӯст медоруму мумкин яй содагим бошад шумо Чӣ хел яъне содагӣ? Агар дар назди шумо ман гирьяву зора кунам шумо зуд дилатон хуб мешавад. қатит гап занам а так ман як дил дорум як каса дӯст медорум Дигаронро чӣ? просто мехом дили амво наранҷада ба ҳамин хотир яъне шумо ба хотире ки наранҷондани дили чандин ошиқонатон бо сухани меган аз хуб ҳазорон каба як дил беҳтар аст бале беҳтарин ба ҳамин посух. хотир Ташаккур мегӯем ба шумо. Гул бехор намешавад, духтар беёр намешавад. Вдани мамин кист он ҷавон ки кам-кам ба хонаи шумо омада меравад. кам кам Бале. вообще намеям бигем ҳам мешава рустамҷон Агар навояд шумо рафта меёред. Кист он ҷавон? ҷавон рости ман айдигонада ҷура бисёр дорум рустамҷону хонаи ман бисёр ҷураҳо меоянд яке аз онҳо мисол шумо Бале, тез ба дуруст аст. хабаргирӣ мо меоем Ташаккур Сабина хонум. Ногуфта намонад ки Барзами як чеҳраи маъруф буданд. Мо шиносои наздик ҳастем ва бо ҳамроҳи дӯстонам ҳамроҳи Меҳробпуро чандин бор меҳмони Сабрина Боно гаштем. Мо якҷо филми Оҳи дилро сабт намуда будем ва хонаи ӯ барои мо бегона нест ва хуб шоҳид ҳастам ки дӯстонаш аз ҷумлаи мардҳо писарҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд ва чун мо эҳтирому эътибор медиҳем. Ташаккур. Бисёр аз дастархони пурнозу неъмат мекушанд ва агар кас меҳмони хонаи Сабрина шавад дигар пой аз он ҷо намекунад. Ташаккур. Мегӯянд ки Сабрина сарватманд аст. Касе ба ӯ ошиқ шавад пулҳояшро кандан осон аст. Рост аст? ҳоли манам доно шудагим картаҳои кардам дигам пулома хатим намегардонам дига пешравӣ кардам марам Чӣ хел равон банкомати ман соф зуда чи наметавам равон кардани карта осонтар аст. Наоборот ин хел аксарияти ҷавонҳо намефаҳманд ох картара ба ҳамин хотир фақат наличиро мефаҳманд Ташаккур мегӯем Сабрина Боно. Саволи дигар чунин аст. Гулдона Алиёрзода медонад ки шумо хоҳари огаи ӯ ҳастед? мумкин бидонам Медонад? мумкин хая пурсидан дар бора Чун шабоҳати симоятон ба ӯ хеле ҳам монанд аст ва шояд хештабор бошед. не рости апа гулдона як сарояндаи беҳтарин аст овозош хаста набошад ман як мухлисшам бугу ман мешавам сурудоша тамошо мекунам инстаграмда мебинемушу сайтҳои иҷтимоӣ дада Бале. Боре кӯшиш накардед ки ҳамроҳаш суҳбат кунед? нимо дар бисёр маҳфилҳои аҷоиб будагем мо ҳам суҳбат шидагем бисёр духтараки хубай Ташаккур мегӯем. Сабрина Боно, саволи дигар чунин аст. Дар ҳама ҷо гуфта гаштаед ки агар сароянда мешудам 1 минутба машҳур мешудам. Як суруд хонед то фаҳмем ки шумо таланти овозхонӣ доред ё ки не? рустамҷон суруд бихонум амуқа подписчики дорен дига наметроя ба фикрам сайтом биё лучи нахонум Агар бимехонед намедонам мегӯянд ки пеш аз оне ки шумо ба Инстаграм роҳ ёфтед пеш аз ин дар тӯйҳо маҳфилҳо барандагӣ мекардед. Рост аст? бале рости ака алидини файздиня блогерам бугум Бале, бародари азизи мо. хато намекунем ай бекорӣ қатъиам мерафтемо бояд як инстаграму наё биромадан дига барандагирам ҳаётмон биромад рости Барои ёдовар шудан ва ёд овардан шумо кӯшиш кунед ки дар тӯй дар маҳфил қарор доред ва метавонед кушодашавии анамон базмро оғоз кунед. Марҳамат, шуморо дар тӯй. имшаб ду ҷавон бехазон хоҳад шуд имшаб ду ситора ҳамкирон хоҳад шуд имшаб ду ниҳоли гул пайванд шавад фардо нигаред гулфишон хоҳад шуд дуруду саломи худро барои ҳар яки шумо меҳмонон мерасонам Наход баранда дар маҳфил ҳар хандида базро оғоз кунад. хаям чеҳраи ханда қате ки биромадӣ мардумам кайфиятш меяд тамошот мекунанд Дуруд тамошобинони азиз. Ман шуморо хушомадед мегӯям. Ҳамин гуна. албатта чӣ ване Ташаккур мегӯем. ханда ҳам доруст инсонро табобат мекунад аз коргардон хоҳиш мекунем ки барои Сабринаи азизи мо ки чун дар Инстаграм бо рақсҳои худ бо чашму бо анамон қошпарониҳои хеш диққатҳоро ҷалб намуданд як ҳавои мусиқӣ баланд созанд ва рақсҳои зебояшонро буд. برامری فردا پوشایمان خواهی شد دیگر هرگز نگیر نامم عشق من و تو تمام شد دیگر هرگز نگیر نام Ташаккур мегӯем ба Сабрина Боно. Мисли як море ки мемирад ҳамон хел рақс кардем.
мондаем охи. чаро монда шудед аз куҷо омадед ки ин қадр Мишавид роз рақс кардагием охи. Я вақти даъват монкади акаки. случайно рақоса набошед Не ак. Ол дай ҷош нарастем. дар лавлава куш ба фикрам ташаккур мегӯем аҳсан мегӯем дар нахустин нашри барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза будан Сабрина Бону таманниёти шуморо баҳри тамошобини худ шунидан мехоҳем. худо кунад ки дар соли 2022 дар хонадони ҳар яки шумо бурдбориҳо пеш аз ҳама саломатӣ ҳар яки шуморо хоҳонам ва ба канали Меҳробро ташаккур ва миннатдории худро мерасонам ки ба барномашон даъват кардан. як бори дигар солҳои нави ҳамаи шумо муборак бошад. ин буд чанд овозае ки гирди номи Сабрина Бону пайдо шуда буд ва он овозаву ҳангомаро мо ҷамъ намуда аз худи ӯ пурсон шудем то чанд вебуд бо шумо ҳақиқаташро баён намуданд. ташаккур мегӯем ба Сабрина Бону барои як иштироки зебо. суҳбати мо бо хонум Сабрина дар ана ҳамин толори бисёр ҳам зебову пуршукӯҳ толори мебели Акрам баргузор гардид. агар шумо барои ҳусни хонаи худро зебову диданӣ намудан ва ё коргоҳи хешро олӣ сохтан аз чунин мебелҳои шинаму зебо дастрас кардан мехоҳед пас бо нархҳои арзон дастрас намоед дархост намоед ва рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд. интихоби ман толори мебели Акрам. пас шумо низ муштарии ҳамеша фаъоли мебели Акрам бошед.